ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷуна Шарипова. қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон таи солҳое ки амал мекунад шаклу тарзи маъракаҳои азодорӣ ва хурсандиро дар мамлакат ба таври мусбат дигаргун кард. риояи муқаррароту меъёрҳои қонунӣ мазкур боиси сарфаи маблағ ва аз ҷумла болоравии сатҳи зиндагии аҳолии мамлакат гардид. аммо мутаассифона на ҳама талаботи қонунро дар ин самт риоя мекунанд. идеи дигар бошанд анъанаҳои навинро ҷо кардан доранд ки бар хилофи меъёрҳои қонун мебошад. мавзӯъро манучеҳ Ализода идома медиҳад. инак аз қабули қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон 17 сол сипарӣ гардид. нақши қонуни мазкур дар раванди ба танзим даровардани қолабҳое ки аслан аз урфу одатҳои миллӣ ва аҷдодии мо набуданд бориз буда саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пешниҳоди қонуни мазкур ки аз ҷониби аҳолии мамлакат ҳамовозии фароғ касб кард басо заруру муҳим аст. то ба тасвиб расидани қонуни мазкур баргузории маъракаҳои азодорӣ ва хурсандӣ дар ҷумҳурӣ ба як нав мусобиқа табдил шуда буд ки азодорон на дар ёди ақрабои фавтида ва волидони арӯсу домод на дар андешаи хушбахтии фарзандонашон буданд, балки дар андешаи он буданд ки чӣ гуна маъракаҳои аз ҳад бешу зиёди сохтаву бофтаро ки маблағи ҳангуфтро талаб мекард барпо намоянд. то қабули қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар маъракаҳои чӣ азодорӣ ва чӣ хурсандӣ шумораи меҳмонон аз 500 нафар мегузашт ва забҳи чорво низ хеле зиёд буд. таи 17 соли ки қонуни танзимкунанда дар мамлакат амал мекунад, паҳлои зиёди мусбат дар ин самт мушоҳида мешаванд, вале ҳанӯз ҳастанд оилаҳову афроде ки бар нақзи қонуни амалкунанда дар ин самт рафтору муносибат мекунанд. вақтҳои охир боз амалҳоеро аз ҷумла дар баргузории маъракаҳои хурсандӣ мушоҳида кардан мумкин аст ки дар раванди қолабгирӣ буда оҳиста оҳиста метавонад боз ба одати ғайрирасмӣ аммо ҳатмӣ мубаддал гардад. хуб инҷо гап сари чӣ аст? баъзан солиёни охир бо баъзан урфу одатҳои нави ки беҳад зиёдаравӣ ва худнамоиштиҳӣ ҳасту бас дар миёни ҳамин ҷашни тӯёи домоди арӯсӣ ривоҷу аз як минтақа эҷод шуда ба минтақаҳои дигар мутаассифона сироят ёфта миёни мардум то андозае ба як шакли анъана даромад. як нафар агар барои мисол як урфу одати нолозимро ҳангоми ба таври мисол баргузории тӯи домоди арӯсии худ агар ки ба навор гирифта дар шабакаи иҷтимоӣ мемонад, ин дар як лаҳзаи кӯтоҳ миёни мардум паҳн мешавад ва ҳамин ба як шакли анъана ба як шакли маросими нолозим миёни мардум аллакай чӣ мешавад паҳн мешавад мутаассифона. ба таври мисол рафтани анамон нафаро барои фотиҳаи арӯс барои мисол вақте ки ба хосгорӣ мерафтанд ба ҷониби муқобил ва хосгорӣ мекунанд, бибинед бисёр зиёдаравӣ аллакай ба мушоҳида мерасад ки нафарони зиёд албатта мераванд ҳам бонувон ва ҳам мардон ва вақте ки баъде ки фотиҳа мешавад ва гуфтушунидаҳо мешавад фотиҳа мешавад мутаассифона додани як тӯҳфаҳое ки тамоман нолозим аст ва ба ҳаёти худи фаҳми навхонадорам ягон иртибот надорад, ба зиндагии онҳо ягон иртибот надорад. танҳо бо хотири ҳам худнамоӣ шояд бошад ё ки ҳамун ба хотире ки маро таъна накунанд. мутаассифона ҳатто ҳолатҳое мешавад ки агар худо накарда ягон тӯҳфаи ночиз медиҳанд ҳатто таъна ва боиси мутаассифона баъзан ҳолатое ки зиндагии навҷавонон вайрон ҳам мешавад. аз ҷониби домод агар ягон тӯҳфа мебаранд, аз ҷониби арӯс бо тӯҳфа медиҳанд, мубодилаи як чиз мол ё коло ҳастам бас ба ҳаёти хушбахтии фарзандон ягон дахолате надорад. бале маҳз ин раванд вақтҳои охир дар афкору рафтори як ида оилаҳо ҳангоми баргузории маросими қабл аз тӯӣ мушоҳида мешавад. барои таблиғи як раванди солим ва ояндасоз барои васоити ахбори омма баъзан солҳо лозим аст ки онро дар афкору тафаккури аҳолӣ ҷой намоянд. ҳолон ки он фарз кардаем раванди тарбияи фарзанд, муҳаббат ба ватан, донишомӯзӣ, касбомӯзӣ ва ё дигару дигари мусбат аст. вале чунин амалҳои сохтаву бофта ки асосаш худнамоиштдиҳии беш нест, мисли вирус дар як муддати кӯтоҳ миёни аҳолӣ паҳн гардида аллакай ба як рукни ҳатмии ин ва ё он маросим мубаддал мегардад. ин бошад харҷи зиёдӣ ва вазнинӣ сари маъракадор аст. асос бошад чист? ман аз фалонӣ чӣ камӣ дорам? магар сухану гапи фалонӣ ва ё бигзор якчанд нафару нафарҳо бошад аз қонун болотар аст? муҳимтар аз ҳама. дар сурате ки қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим аз ҷумла ба хотири зиндагии шоистаи мост. ҳеҷ як қонун дар ҷомеаи мо дар як рӯз қабул намегардад, балки дар натиҷаи аввалан пешниҳод ва баъд омӯзишу таҳлилҳо қабул мешавад ва ҳатман ки мақсад аз қабули қонуни манфиати аҳолии мамлакат аст. мавқеи қонун, арзиши он, моҳият ва қудраташ аз ҳама гапи беҳудаву нолозим болотар аст.
مقام قانون در عرش و جای سخن بی اساس پا در هوا در فرش است. تمام جنبه‌های قانون درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان تنها و تنها بر نفع یکایک ما و شما است. از این خاطر مناسبت ما نسبت قانون مذکور هرچه بیشتر، بهتر و جدی‌تر باید باشد، علل خصوص هنگام برگزاری جشن و مراسم. در جهان معاصر اطلاعات گوناگون خصوصیت زود پهن شدن را دارد، ولی نه همه وقت آن اطلاعی که توسط شبکه‌های اینترنتی اجتماعی در بین مردم پهن می‌گردند با افکار و مفکوره جامعه تاثیر مثبت دارند. از این لحاظ آن نفرانی که عکس و ویدیوها را از توی‌های دامادی و عروسی فرزندانشان و یا خویش و اقربایشان در صفحه‌های اجتماعی خود جای می‌دهند، باید به این نوبت گیرند که این عکس و ویدیوها بر نفع قانون مذکور باشند، نه بر خلاف آن. زیرا نمونه بد زود در افکار مردم میشند و آهسته آهسته عادت میشوند که این علاقه بر خلاف قانون‌های عمل کننده است. در این بابت نسل کلانسال وابسته به این مسئله اظهار می‌دارند که صرف و خرج زیادی هنگام برگزاری توی‌های عروسی و دامادی هرگز کفیل زندگی شایسته و آینده روشن نوخانه‌داران نیست. زندگی آنها بعد از تمام این صرف و خرج آغاز می شود که اساس زندگی شایسته نوجوانان این محبت، صمیمیت و احترام نسبت به یکدیگر است. منوچهر علیزاده، فردوسی بابانظر، اخبار. ноҳияи рошқалъа рушд меёбад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи рошқалъа бунёди 205 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон корҳои сохтмонӣ дар нергоҳи барқи обии себзор ба таври шабонарӯз ҷараён дорад. тоҷинисои файзлобек дар ин хусус гузориш медиҳад. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати фароҳам овардани шароит барои бошандагони ноҳияи рошқалъа тадбирҳои амиқ андешида шудааст. дар ноҳия ба ҳолати имрӯза корҳои сохтмонӣ дар беш аз 20 иншоот аз ҷумла бунёди нергоҳи барқиёби себзор бо тавоноии 11 мегаватт, бинои маъмурии ҷамоати деҳоти рошқалъа, муассисаи таълимии замонавӣ барои 640 хонанда, сохтмони беморхона барои 120 катихоб дар маркази ноҳия, бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон ва дигар иншооти таъйиноти гуногун дар ҷамоати деҳот идома дошта бо мақсади беҳбудӣ бахшидани сатҳу сифати зиндагии мардум имкониятҳои нав истифода шуда истоданд. бунёди нергоҳи барқии обии себзор бо супориши бевоситаи асосгузори сулҳуваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳ монда шуда ба беҳбудӣ бахшидани сифати зиндагии аҳолӣ равона шудааст. лоиҳаи мазкур аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкати Помир Энерҷӣ бо дастгирии молиявиву техникии шарикони рушд амалӣ гардида истодааст ва айни замон корҳои бетонхобонӣ дар иншоот 50% ба анҷом расонда шуда бо пуррагӣ ба охир расидани сохтмони ин лоиҳа васлу насби таҷҳизот дар пойгоҳи барқ истеҳсолкунанда оғоз хоҳад шуд. бар асоси лоиҳаи сохтмонӣ дар ин мавзеъ се пойгоҳи барқтавлидкунӣ ки ҳар кадомашон бо тавоноии 13 мегаватт васлу насб мешаванд ба кор дароварда хоҳанд шуд. корҳои заминӣ дар қубури интиқоли об дар масофаи 3,5 километр идома дошта, платформа барои хобондани қубур дар масофаи наздики 200 метр пурра омода гардида, аз ҳисоби мутахассисони лоиҳа дар як рӯз то 2 қубур бо ҳам васлу насб карда шудааст. боиси қайд аст ки дар заминаи ин лоиҳаи бузурги давлатӣ кӯпруки калони мошингузар аз болои дарёи рошқалъа ки тавоноии вазнбардории он баробар ба 40 тонна аст сохта шуда, сохтмони он на танҳо барои нигаҳдории ояндаи нергоҳи барқи обии себзор ба кор бурда мешавад, балки сокинони деҳаҳои даштак ва барҷангал низ аз он васеъ истифода хоҳанд намуд. лозим ба ёдоварист ки дар маҳалли сохтмони нергоҳи барқи обии себзор Авда Хоҷагӣ аз мавзеи сохтмон кӯчонда шуданд ва онҳо дар баробари гирифтани масъолаи сохтмонӣ ҳамчунин маблағи зарурӣ ҷуброн карда шуд ва аҳолӣ кӯчонда шуда тавонистанд шароити беҳтар аз пештараро ба худ муайён намоянд. корҳои сохтмонӣ ҳоло дар сарбанди нерогоҳ ки бо баландии 8,5 метр ва бо дарозии 65 метр қомат афрохта истодааст бо сурат идома дорад. масъулини вилоят зимни боздид аз маҳалли сохтмони ҳавзи обсофкунӣ ба масъулини сохтмон дастур доданд ки ҷиҳати саривақт ва бо сифати баланд мувофиқ ба меъёрҳои милливу байналмилалӣ анҷом додани корҳои сохтмонӣ чораҳои таъхирнопазир анҷом диҳанд. айни ҳол дар лоиҳа мувофиқи нақша новобаста аз буҳрони молиявии ҷаҳонӣ корҳо идома дошта, сохтмончиён саривақт бо маводҳои зарурии сохтмонӣ, техникаву таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошанд. боиси қайд аст ки ҳаҷми умумии об барои ба
کار дар овардани чархҳои нерӯгоҳ 12 метри мукаабро дар бар гирифта ин миқдори об имкон медиҳад ки нерӯгоҳ бо тавоноии 11 мегаватт ба кор дароварда шавад. ҳозир бошад 470 нафар сохтмончии маҳаллӣ дар ин иншоот шабонарӯз саргарми кор мебошанд. вобаста ба дабдаба таҷлил намудани ҷашнҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи асосгузори сулҳ ва ваҳдат миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияҳо вазорату комитаҳои ҷумҳурӣ вобаста карда шуданд ва хурсандиҳои он аст ки ба ноҳияи рошқала вазорати энергетика ва захираи оби ҷумҳурии тоҷикистон вобаста карда шудааст ва бо кӯшишу дастгириҳои бевоситаи вазорати энергетика ва захираи оби ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷрокунандаи давлатии вилояти мухтори кӯҳистон бадахшон мақомоти иҷрокунандаи давлатии ноҳияи рошқала симои худро куллан тағйир дода истодааст. ёдовар мешавем ки дар доираи таҷлили арзанда 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи рошқалаи вилояти бадахшон бунёди 205 иншоот ба маблағи беш аз 96.4 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ба имрӯз дар ҳар як бино корҳои сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд идома дорад. тоҷинисои файзуллобек, муборакшои рустам, ноҳияи рошқала, ахбор. баҳри арзанда ҷашн гирифтани 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Туз корҳои бунёдкорӣ вусъат дода шуда имрӯзҳо дар ноҳия бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ва шахсони ҳимматбаланд иншооти гуногуни хизматрасонӣ ва маишӣ бунёд мегардад ки ин раванд дар баландбардоштани рӯзгори сокинон мусоидат менамояд. Самандар Шоев ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. анҷом додани корҳои созандагӣ аз иқдомҳои пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта баҳри бо дастовезҳои неку арзанда истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри Туз сохтмони 327 иншооти муҳими хоҷагии халқ ба нақша гирифта шуда дар бунёди он сокинону соҳибкорон саҳми муносиб мегузоранд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Туз нақша чорабинии мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи шаҳри Туз тавсиқ гардидааст ки дар нақша чорабинӣ аз 327 банд иборат буда то имрӯз 146 адади он мавриди истифода қарор дода шуд. дар соли 2024 74 адад иншоот ба нақша гирифта шуда 22 таи он мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. дар боқимонда иншоотҳо корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. соҳаи маориф ки зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати мамлакат қарор дорад дар раванди ободониҳо дар ин самт тадбирҳои судманд андешида шуда баҳри фароҳам овардани шароити илмомӯзии насли наврас бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ бештар ба роҳ монда мешавад. ҷамоати деҳоти ба номи Ҷуран Назаров аз маркази ноҳия дар масофаи беш аз 40 километр ҷойгир буда дар баъзе деҳоти он мушкилоти набудани муассисаҳои замонавии таълимӣ вуҷуд дошт. ҳамакнун бахшида ба ин ҷашни пурифтихори миллӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Қодир Исҳоқов дар деҳаи Айвоҷ муассисаи нави таълимӣ бунёд ёфта истодааст ки баҳри бошандагони деҳоти мазкур тӯҳфаи хотирмоне дар соли нави хониш хоҳад буд. мо соҳибкорон мақсад гузоштем ки дар ҷашни 35-солагии истиқлолияти Тоҷикистон як мактаби нави замонавӣ ба истифода диҳем. имрӯз бо аҳли ҷамоатчигӣ корҳо давом дорад. мақсад дорем ки то ҳамин 1 сентябр мактабро ба истифода диҳем. ҳамзамон баҳри фароҳам овардани шароити созгор дар муассисаҳои таълимӣ сохтмони синфхонаҳои иловагӣ бо саҳми кумитаи падару модар дар назди 12 муассиса бо маром идома дошта бо ба истифода қарор гирифтани он барои хонандагон зиёда аз 3500 ҷойи нишаст муҳайё мегардад. иқлими ноҳияи шаҳри Туз ки нисбатан гарм аст ҷиҳати бунёди ҳавзҳои шиноварӣ низ диққати хоса равона гардида дар ин замина соҳибкорон баҳри сокинон дар ин самт шароити мусоид фароҳам меоваранд. дар маркази ноҳия ҳавзи замонавии шиноварӣ бо назардошти тамоми шароити истироҳативу хизматрасонӣ бунёд ёфта имрӯз мавриди истифодаи умум қарор гирифтааст. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, ахбор. طبق نقشه چرابینی ها بخشته به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در شهر ایسترافشان 990 انشاءات بنیاد می‌گردد. گزارش همکاران ما. برای استقبال سزاوار ارزنده از جشن مکرم و فرخنده 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان عملیات در شهر ایسترافشان ده‌ها انشاءات سطح مختلف از قبیل کارخانه و کارگاه‌های سمت صنعت و اقتصادیات، بناهای بلندآشانه استقامتی، مرکزهای خدمت‌رسانی، سودا، خدمات معیشتی،
بیمارخانه و مرکزهای سلامتی، مکتب کودکستانها، ورزشگاه و تالارهای معاصر ورزشی، اداره‌های ماموری و دیگر اینفراستراکچور اساسی و یا رسان بنیاد مورد بهره برداری قرار می‌گیرند. در این راستا تشکیل کارخانه‌های مقتدر استحصال بتون ساختمانی طلبات ایام شمرده شده. جهت سریع وقت به اتمام رساندن بنیاد و تعمیر کلی 990 انشاءات به استقبال جشن همایون مکرم 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان نقشه‌بندی شده در شهر استراوشان موقع کلیدی پیدا کرد. این مشکلات را به اینوبت گرفته صاحبکاران سربلند استراوشانی اقدام گرفتند که در شهر استراوشان شرکت ساختمانی جمعیت دارای مسئولیت محدود شهریمان بنیاد نمایند. از همین لحاظ از شرکت سنی یک تراکتور شغلرسان، تجهیزات کارکرد و استحصال بتون، 4 نقلیات بتون کشان و یک افت-ماشین بتون تیار تا به 70 متر بالا برنده خریداری و در شهر استراوشان وصل نصب کرده در دوره آمادگی‌ها به استقبال جشن مبارک 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان امروز کارخانه استحصال بتون ساختمانی مورد استفاده قرار گرفت. ما صاحبکارای استراوشانی بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی اقدام گرفتیم که یک کارخانه بتونبراری به کار سرد شروع کنیم. کارخانه در یک روز از 200 کوب تا 1000 کوب استحصال کرده میتونه. این برای رشد ساختمان شهر استراوشان خیلی در حاضر خیلی مهم است که ما خودمون ساختمانچی برای همین ساختمان برای بتون عذاب میکشیدیم که دسترس کنی قیمتر بود. برای همین آسان شدنش برای همین کار رو تشکیل کردیم. تجهیزات کارکرد شغل، آمیخته‌سازی باکوم شسته و ساروک، استحصال بتون تیار در 3 زینه، فعالیت افت-ماتر را به اجرا رسانیده، کاملا مکانیکانیده و با کامپیوتر اداره کرده می شود. تراکتور پرقدرت همه قسم‌های بالایی را با شغل پر کرده در آشانه دوم تجهیزات با ریگ شسته آمیخته از آشانه سوم توسط لنته به بالا برداشته می شود. در اینجا قموری توسط اداره کنی با کامپیوتر با ساروج نوعی بلند کنسنترات‌های کیمیایی و آب آمیخته کرده بتون خوش‌صفت استحصال می‌گردد و به نقلیات بتون کشان می‌ریزد. 4 نقلیات بتون کشان چینی هر کدام با 10 مکعب متر بتون به کارخانه‌های تشکیلات ساختمانی فرستاده شده. با این وسیله در ساحه ساختمان بناهای بلندآشانه، کارگاه و کارخانه‌های صنعتی و اقتصادی، بیمارخانه، مرکزهای سلامتی، مؤسسه‌های تحصیلاتی و کودکستان‌ها، مرکزهای معاصر خدمت‌رسانی، سودا، فرهنگ و ورزش و اجتماعی رشد بخشیده می‌شود. فعلا در شرکت ساختمانی جمعیت دارای مسئولیت محدود شهریمان 10 نفر متخصص با جای کار دائمی و معاش بلند تامین بوده توسط تجهیزات خودکاری با کامپیوتر اداره شونده در یک ساعت 90 متر کوبی و در یک روز نزدیک 1000 متر کوبی بتون خوش‌صفت استحصال می‌گردد. هنگام در تشکیلات ساختمانی بند شدن 4 نقلیات بتون کشان بتون‌های خوش‌صفت استحصال گردیده در 3 تجهیزات هر کدام 100 متر مکعب گنجایش داشته ذخیره کرده می شود. مورد تذکر است که همه تجهیزات خودکار توسط کامپیوتر اداره شونده با نیروی کمی برق فعالیت کرده مصرف شوی بیهوده نیروی برق را پیشگیری می سازد. با شرافتی مورد استفاده قرار گرفتن شرکت ساختمانی جمعیت دارای مسئولیت محدود شهریمان فعلا ساحه ساختمان و تعمیر کلی انشاءات در دوره آمادگی‌ها و جشن فرخنده 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر استراوشان ساخته شونده خیلی رشد کرد و اطمینان می‌رود که جشن تاریخی ملت با تحفه‌های مناسب استقبال گرفته شود. مضبوط بابازاده، عمرجان یوسفov، شهر استراوشان، اخبار. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه تلویزیونی اخبار خاتمه می‌یابد. سلامت باشید.